قلبي والهان عمقام الهرر السلطان، تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني، ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان. Assalomu alaykum. Xo'roni aziz tomoshabinoni kanali Bonu Tojek. Imroz xostam kamtar vlog. Yani na burgeram. Мехали чихелики ма дар ширкати Фаберлик кор мекунам. Мехали средства дорам. Бениҳоят ба ман писанд аст. Средстваш дар ҳақиқат качестваш нақс. Чихеле ки ҳама медонед, дар вақти овқатпазӣ, хӯрокпазӣ чойнак хеле равған чалақса мекунадам, часпак мешавад. Ҳозир бо ҳамин средства ман тоза мекунам. Бо мо бошед. Чихеле ки рӯзҳо мегӯянд, не переключайтесь. Ман дар инҷо молидам. Средстваро қавса как мемолад. Ба муддати 5-10 дақиқа. Вобаста аст чӣ қадар чӣ гуна то чанд қадар чиркин буданаш. Агар бисёр чиркин бошад, агар шумо метавонед ба муддати 10 дақиқа гузоред. Ман бошад 5 дақиқа мемонам. Камтар мулоим шавад. Ҳам ту бо оби холӣ, бо оби гарм мешӯям. Шумо метавонед перчатка, касе агар аллергия дошта бошад, перчатка ҳатман бояд шумо перчатка бошед ба дастонатон. Ман ки перчатка надоштам дар хона ва ҳам аллергиям нест. Ман ҳам ту худашро молидам. Падари янгам омада буданд. Ҳозир мо инҷо гирифтем чакка, сумалаки Тоҷикистон. Бо чӣ қадар бамазза аст, рангаш хушрӯ, беҳад хушрӯ омадааст, бамазза. Инҷо торта боз оварданд. Тортаро бениҳоят нағз мебинам. Сумалакро ба чакка ин қадар корам нест. Анора котрошака чизро ин қадар маъқул нест аст. Ман ба торта намедонам дигар ноҳияҳои чӣ мегӯянд. фатир инҷо оварданд, асал боз, асали Тоҷикистон, асали тоза, ғӯраобо оварданд. Янгам беҳад нағз мебинам ғӯраобои анорро. Анор аз дарахт агароти худашон аст. ҳамин хеле мо наҳорӣ кардем. худи дар Тоҷикистон будаги барин шудем. бениҳоят бамазза буд. ба ҳам дастархони пур аз нозу неъматро хоҳонам. Илои ҳамеша сиҳат саломату сарбаланд бошед азизони ман.
تا نوارهای آینده با ما بمانید. در پناه خدا باشد. خیر.